Я чида хайрон мешам да нигоҳ кунед дар ҳамин Тоҷикистон ҳамин видеоро рӯз дидам бача сёнка дорам мега бародаро нигоҳ светофор сирхай одамак ҳайку одамак зелёни бояд одамо бизгаран пропускат нест ман намекунам даже да сирх мезгарам медонам ки камера намезанам ки камера нест прямо ҳамин сирх дам ки одам гузаштаст ба болош гузашта рафтаст субҳаналлоҳ бо мо мегем мо мусулмонем куҷо ту мусулмонӣ ту дар як баъзе видеорам дидам мебаранд мошиношона дар як ҷои ман мекунанд мемонанд ки охи ту як фикри як одами дигаре ки як одам саросимае меброя мерава як хелаш баъд як камтарак мошина мебинанд мошиндоранд баъд дигар тамом такаббур да мисол кибру ғурур лағат карда яхи одама и хели одам хели кибру ғурур дора кибру ғурурша мне похуй да грубо говоря любой ҷода форам мемонам ман мошин дорам пул дорам ман фарқш нест дар ин болои тротуар мебарам ман мемонам и мусулмониро нишон наметавонад тухта мусулмон мегирӣ и мусулмонӣ ин нест муъмин бояд фикри бародарша куна бояд фикри як муъмини дигара куна фаҳмидӣ як каси дигара озор наде вақте ки як ҷода ман мекунӣ хушрӯ ага як ҷода парковка ку я исус таби ки дигар мошина мешад накуни як каси дигар буброя бирава и як дуюмаш дар ҳамин россия ҳамин мусулмон нестанд пешеходни переход доранд мисол даже светофор нест пешеходни перехода просто одам инам хомадеста уже аллакай мошино местанд кадом бародаре ки дар россиян аллакай ё медонанд уже инҳо медонанд ё местанд ман мекунанд аммо да светофор сирхай мезгаранд мераванд кӣ мегиранд чун ҳамин одамо ман намедонам да қонун барои чие мисол риоя ки чароғаки роҳнамоае сирх шид бес зелёни шид бира охи ранги ташриф нагӯ ки мега тағам меояд дар светофори сирх мезгара мегӯм е таға сирхай охи мега таға девонаҳай зелёни мешава места мега е таға и зелёни ҳай ки мега таға девонаҳай ора ми хел девона нашем бародаро бестен риоя кунед субҳаналлоҳ саби ман вайрон мешавам хелиёро мебинам ки мегиранд хчона ҳамиё абача кам тахтона ҳурмат кунед бестен зелёни шид баъд бирин охи одама раҳ битен хай бо фикротона бинависен бародари азизалло нигаҳбонтон